Назорат манам укол. Мана укол бомдиг инҷо бевикто бомдиг нема инҷо. Ама гахти мешуд. Исландиям будеса киняво бинем чи чихе ки дезинфексия кедос. Чор кас. Шаҳри Хуҷанда дезинфексия кедосян халқ бенито. Значит гапкоро серьёзне. Эҳтиёт шевитон. Эҳтиёт шевитон. Ҳичи набошидан просто эҳтиёт шевитон шуд. Самое главное эҳтиёт мекунтон худотона тамом. Ҳичи набошидан самое главное эҳтиёт. Ане. Бачаҳо кор кедос. Ин якун намедонам дезинфексия медароду, цеви медароду, лекин кедос. От души, от души. Ичи не вар мошин биям ҷошти партофа ичи. Бери.